ана шок тамошо бино аксияи идона аллакай дар Софиястор рафтестай бехабар намонен киртои 250 сомонаш охири нарх 200 медодан какеткадорои айку туркменко диден тамошо бино медонен чанд сум шудагай 99 сомон Софиястор магазин шанав шудагай марамад 99 сомони фақат успет кинен ки камуш мондагай чанта дори София ира бинен ира 3-4 та ай модела ко хастай баъд ози бо дига модел шам хастай хулоса успет кинен магазинша нав кушодаи Софиястор автовокзал да буд ҳози аст ди микрорайон доми пайкар омадагай духтаро муштариое ки Софиястора гум карден биёен доми пайкар баъд аз ресторани шаҳрёр инами сари раҳ даи Софиястор магазини навуш биёен бинен харидорӣ кинен ира бинен охи чихе хушрӯбан паплинакошон ҳамаш оригинал ай шушта мепушен паплинои ғавзи хушрӯа ира бинен ина марҳамат гилошам хичам духчам ҳама тарафай нархаш ҳамагӣ 99 сомон барои дигар моделош бо метонен муроҷиат кинен иҷада аксия ози бисёр чизош дарафтестай буш мода мефаҳмона чи аксия дарафтидагай ина духтарако Софиясторда куртои заказнои омадагай ино духтуш духтаро тамоман дига хелайда завод бори завод нестай духта ки дузандо хушрӯ карда медузанд конам хеле духт дора паплиношам шушта медузанд хулоса нигоҳ кинен каседа дар корай 250 сомона бори 150 сомон шудагай паплинакошам оригиналай ғавсакай шушта мепушен ана ози баъд нигоҳ кинен размерошон бошад то размери 60 аст то 64 ҳатто будай бинен чихе фасончаян бо дили пур метавонен бигирен аҷоиб куртакои фасони хушрӯи заказной барои шумо вай инака бинен охи қаш бо хушрӯча будае марамад мариям гулакошам астай адрас гулакошам астай размеро ҳамаш ҳастай мақсад духтарако успет кинен биёен бинен харидорӣ кинен Софиястор магазини нав кушодаga як бораки дига такрор кинем дар 102 микрорайон доми пайкар баъд аз тарабхонаи шаҳрёр мешавад доми пайкар ними як мошин нада София навистагай ба осонӣ пайдошон мекунен Софиястора чихел медонен автовокзалда будан ҳозир дигар ҷо омадаган ина муштариое ки кофтеста буден ҷоша намиёфтен нами сари раҳ доми пайкар омадаган хулоса ина меам 250 сом оригинало белмандои якум сорташ катяй бабучкоям ёшам ҳози ами аксияда 150 сомон шудагай доставка гуфти гапо любой ҷо доранд ана сиёсафедчам нишонте сиёсафедчам хушрӯ туфтеста ира бинен духтаро ин сиёсафеда медонам ки трендай ҳама мегирад ман аз инам ҳастай вариант нигоҳ кунен духтарако индиски куртои фасон омадагай Софиясторда нигоҳ кунен оригиналай ҳичи намешава бинен чихе хушрӯчай нархашку бо дастрас худаш бора овардагай духтаро арзон марҳамат барои кушодашавии магазини навош Софиястор ҳамаи куртора то охира тамошо кунен нигиндорошам ҳастай ҳамаша 250 сомонӣ кардагай марҳамат 250 сомон беҳад нархи дастрас успет кунен доставкаам любой ҷо доранд ана омаданиам бошен ина муштариёи Софиястор агар гумуш карда бошен ин автовокзалда буд ку ҳозир 102 микрорайон омадагиян дӯстони азиз хушрӯгӣ куртоша бинен 102 микрорайон ами сар раҳ даян доми пайкарда баъд аз ресторани шаҳрёр марамат биёен Софиястор ҳамаи шуморо интизора иним хеле куртои фасонак кати ё размерош калонам ҳастай майдашам ҳастай мақсад ҳаматон размер меёбен ба чени дилтона мана марамат фақат интихоб кунен шумо бурда дар равакак шумода доставка кунанд духтарако нигоҳ кунен бори новинка бори дубай ки 160-150 сомон буд 99 сомон шудагай ҳамаш кашкои оригинала марҳамат 99 сомон ҳозир якта ба якта нишонтон метем ҳамиҷада чӣ шарфе мебинен ҳамаш бори дубая якум сорто 99 сомонӣ бо нигоҳ кунен дантелои ами пеш бузургай майчнишам ҳастай лёншам ҳастай мақсад баъд гирбишиншам ҳастай каседа дар кораи Софиястор аксияи калон сардодагай барои магазинша нав кардагай ина марамат тамошобино биёен 102 микрорайон доми пайкар даи Софиястор ина касе намедонист ҷоша алиш кардагай Софиястор ин доми пайкар биёен баъд аз ресторани шаҳрёр мешавад сари раҳда ба осонӣ пайдош мекунен мана 99 сомон ва ҳамишам ҳамин нархай хушрӯ духтаро диден хай чихе арзони бад кардагай духтар бороша ина ана диден духтаро чихе фасонакай арусако диден чихе хушрӯчаанд борош ҳамаш оригиналай қариб ҳамаш кашкаяй мана марамат кашкара медонем ки аса 50 болояй баъд ини хеле органзои ваян будай диден кори дастидор марамат 99 сомон рақамош ҳастай кадомаша дар навор хушрӯ надида бошен бо бинависенша расмоша мепартоя ба ҳазур интихоб кунен дар авакак бурдаш мода мерасонанд иҷада ози куртои 99 сум куртои 300-250 сум 99 сум кардагай ина шарфои қиматира 99
99 сомон кардагай барои кушодашавиш. Хулоса аксияи зур шуморо интизорай. Навора диден ҳатман биёен. Ҳами пижамаои гуанҷоу ку тамошо бино. Рангошунам хе сочнияй. Ҳама хе хушрӯай ки ина марҳамат баъд ҳангоми шустедам ҳеч намешад. Беҳад хушрӯмай тиралакошун. Ҳами чиз 150 сомонай бори гуанҷоу оригиналаш. ҳозир боша аксия кардагай Сафиястор барои магазинша нав кушоданаш 99 сомон кардагай. На кадомеша мегире 99 сомони. Иҷа вариант бисёрай. Копия люксои и модело беҳад бисёр омадагай ҳозир, лекин на биёен я бор сифат ҳама тиралаш ҳама тарафа бинед баъд харидорӣ кунед. хулоса 99 сомони нархи беҳтарин барои шумо анамхе пижамачиҳои фасон дар Сафиястор. дӯстони азиз 102 микрорайон баъд аз ресторани Шаҳрёр вай мешавад доми пайкар мешавад. Нами назди пайкардаям намарама нами доми пайкардай мағозаи нави Сафиястор сари раҳда ба осонӣ пайдошон мекунен. баъд арӯсако духтарако нигоҳ куненда чӣ қадар пижамаҳои хушрӯйҷа бисёр омадагай. Ба на танҳо пижама балки шарфҳои Дубай ки 180 сум 150 сум буд вайро арзон кардаган 99 сомон. Киртои 250-300 сумара 99 сум кардаган. хулоса нав ки магазина кушодаган ҳама чишона арзон мондаган. наворро рамаша тамошо кунен. ҳамаи борои ёра натонистем навор гирифта. дигароша метонен хитон биен аз наздик аксио кадомай гуфта гап занен нишонтон мечаё нависен шуна расмошуна партоян дигар чизора. ина марамат як бураки дигар навинкошуна ман хе карда нишонтимтона иҷада биненда чӣ қадар куртои хушрӯвай. ина қисми боло дидестен сумкои фасона инаи тараф даем сумкои хушрӯвай. мақсад буракои хушрӯ бисёр доранд. ина пояфзол касе мехоҳад пояфзолам доранд. духиёшонам ҳастай. ҳамаи чи некирташона бинем бо чихе фасончаяй. дар ҳақиқат ҳама арзонай чихе медонен автовокзалда будан тез аксияи грандиозӣ мекардан. ку ами ҳамун Сафияи хидмонай гуфти гапо ҳозир 102 микрорайон омадаган. ина марамат биёен пайдошон кунен. тамошобинони азиз ина касе ки Сафиястора леков мухлисош муштариёш марҳамат Сафиястор медонем ки ҷо омадагай ҳозир 102 микрорайон марҳамат тамошобино и тараф роҳ ба сӯи таксиёи вая иҷазат мисорай роҳ ба сӯи таксиёи Ҳисору Регар аз ин тараф бошад ресторани Шаҳрёрай мана доми пайкардаям мана нигоҳ кунед Сафиястор анамҷо омадагай ҳозир ворид мегардем барои кушодашавишон. ино пеш автовокзалда будан чихеле муштариёшон медонанд барои кушодашавишон ҳозир амхе аксияи калони баъд сар додагиан духтаро марҳамат ҳатман навора тамошо кунен. ҳамаша нишонтон метиҳем беҳад киртакҳои хушрӯ овардагиан ҳамаша бо нархи дастрас ҳам кирта ҳам ина мисол нигоҳ кунеда чӣ қадр сумочкаҳои хушрӯ доранд. ҳама чӣ доранд шарфҳои фасон нижни бельё пижама вай киртак шуна бинен охи духтаро чихе хушрӯчаяй нархошон дастрасай борои зур меёранд бисёр. ина бо будроин сиренҷкаи хичона як бора как хабар бигирен да духтаро.